дар барномаи навбатӣ дар дили санг мо дар бораи усулҳо ва коркарди сангҳо хоҳем гуфт. ҳамин тариқ сангҳо вобаста ба намудашон бо усулҳои гуногун истихроҷ карда коркард мешаванд. сангҳо аз ҷиҳати сифат ва намуди зоҳирӣ аз ҳамдигар фарқ мекунанд. маҷмӯи тамоми фаъолиятҳо оид ба истихроҷи маводи сангӣ истихроҷи мадан номида мешавад. ҳангоми интихоби усули коркард шароити минтақа, навъи ҷинс, манбаъҳои зуҳуроти он дар қарҳои гуногун ва хусусияти пайдоиши он ба назар гирифта мешавад. пас аз корҳои ҷустуҷӯи умумӣ ё ҷустуҷӯи дақиқ бошад, мо яъне критерияё муайян мекунем ки майдони мазкур дар кадом яъне аз кадом сохтор иборат аст. вобаста аз сохтор ва таҳлилҳои озмоишӣ озмоишгоҳҳо мо муайян мекунем андоза ё ояндадории ҳамин ё зуҳурот мегӯем, яъне марҳилаи аввалда мо зуҳурот бояд гап занем, ба хотири он ки барои кон гуфтан моро зарур меояд ки корҳои иктишофии дақиқ, яъне гузаронда пас аз парма кардан ва дигар корҳои дақиқ ҳастанд карда баъд мо онро ҳамчун кон меномем. маводи тарканда аз ном чунин бармеояд ки истихроҷи санг бо ёрии таркиш анҷом дода мешавад. дар қисми намоён суроғиҳои чуқур парма карда мешавад ки баъд аз он дар он моддаҳои тарканда гузошта таркиш ба амал меояд. дар натиҷа сангпораҳои андозаашон гуногун гирифта мешаванд. ин усули камхарҷ аст, аммо камбудии асосӣ дар он аст ки ҳангоми таркиш як қисми сангҳо кафида осеб мебинанд. ин усул барои истихроҷи санги шақал сангреза мувофиқ аст. усули болишти ҳаво. дар ин маврид дар қисми намоёни ҷинс суроғиҳо сохта баъд дар зери фишори баланд ҳаво бароварда мешавад ки таркиши нарм ба амал меояд. коргарони конҳо ин намуди усулро сарфакорона медонанд. тилло бошад, нуқра бошад, чизе бошад, ҳамаи ҳамин омилҳоро ба назар мегирем. омилҳои чанд қадар дурӣ аст, худи дар чанд қадар баландӣ аст, оё об ҳаст ё нест, наздикии худи конда ва чанд қадар мисол дар кадом шароит худи кон ҷойгир аст, аз болош кадом қабат аст, чанд қадар ғавсӣ дорад, кон ба кадом намуд аст, яъне худи қабат аст. мо бояд шароити коркард кардани ӯ ба тарзи кушод оё ҳаст ё нест, ҳамаи ҳамин омилҳоро ба назар мегирем дар вақти коркард кардан. аз замони қадим инсоният ба истихроҷ ва коркарди санги табиӣ машғул буданд. бо мурури замон технологияҳои коркарди санги ибтидоӣ такмил ёфта, мураккабтар ва пешрафтатар шуд. имрӯз рушди илму техника дар соҳаҳои саноати мадани санг имконият медиҳад ки усулҳои зиёди вайрон кардани ҷисмҳои кӯҳӣ барои коркарди минбаъдаи материал истифода бурда мешавад. усулҳои механикӣ ва физики техникӣ усулҳои муосири коркарди санги табиӣ мебошанд. намудҳои механикии коркарди санги табиӣ ба инсон зиёда аз як аср маъмуланд, содда, самарабахш ва нисбатан арзон ба ҳисоб мераванд. андозаҳо вобаста аз шароити геологиянд. вобаста аз шароити геологӣ, яъне мегирем агар ки кон наздик ба марказ ё ба ҷое ки ояндада коркард мекунанд наздик бошад, ҳамон қадар хараҷот яъне ҳамон қадар камтар мешавад. яъне барои як ин ё он кона коркард кардан барои мо мошинои калон яъне бортавой дар кор мешавад ки ҳамаи ҳамин рафта ҳамон ҷинсҳоро канда гирифта оварда дар худи завод коркард кунанд. лекин вақте ки агар майдон дар ноҳияҳои дурдаст бошад, мисол мегирем тарафҳои помир бошад, худи заводи коркард мекардагӣ душанбеда бошад,
мисол хараҷот 2 баробар 3 баробар зиёд мешавад. барои ҳамон вобаста аз шароитанд. усули дигар ки истифода аз мошинҳои баландтехнологӣ бо арраҳои махсуси даврашакл ё симдоре ки бо арраҳои алмосӣ таҷҳизонида шудаанд қодиранд ки ҷисмҳоро бо қонуниятҳои аз ҷиҳати геометрӣ мураттаб канда вайрон накунанд. ин усул аз ҳама гаронбаҳо вале самараноктарин истихроҷи маъдан аст, зеро мошинҳо худкории идорашаванда ва доимӣ дар зери назорати мутахассисон мебошанд ки ба шумо имкон медиҳанд ки истеҳсолотро ба нақша гиред ва натиҷаро пешгӯӣ кунед. инчунин партовҳоро кам кунед. арраҳои истифодашуда сохтори сангро нигоҳ медоранд ва бо ин васила хосияти табиаш эмин мемонанд. марҳилаи аввалини мо ин таҳлил кардани мақолаҳо ё ҳисоботҳое ки яъне пеш карда корҳое ки пеш карда шудаанд, яъне ба намуди ҳисобот чӣ дар китобхонаи институт ҳастанд, чӣ дар китобхонаи яъне як бузурги дигар ки дар саридораи геология ҳастанд, аз ҳамин яъне тамоми корҳо аз ҳамин сар карда мешавад. яъне мо аввал тамоми мақолаҳо ва ҳисоботҳоро гирифта таҳлил карда меомӯзем ки дар ҳамин майдонҳо, мақсад як майдони муайян агар мо кори илми таҳқиқотӣ бурданӣ бошем, мебинем ки чӣ корҳо кардагианд ва чӣ корҳо гузаронида шудаанд ва чӣ корҳо накардаанд ва дар асоси ҳамон маълумотҳои ҳами пешина корҳое ки пеш карда шудаанд ҳамаи амворо гирифта таҳлил карда майдонҳои ояндадорро ҷудо мекунем. яъне вобаста аз чӣ таҳлилҳои химиявӣ бошад, чӣ таҳлилҳои назариявӣ бошад, ҳамаи ҳаминро ба назар гирифта майдонҳоро ҷудо карда дар ҳамон майдонҳо бояд чӣ корҳоро мо гузаронем пешакӣ нақша мекашем. пас аз нақша кашидан мо рафта дар ҳамон майдонҳо чӣ аз намунабардорӣ сар карда то харитакашии дақиқ то намунагирӣ ки тамоми ҳамин намунаҳо дар озмоишгоҳ тамоми ҳамин намунаҳо таҳлил карда шуда ва дар асоси таҳлил агар мисол гирем кандани фоиданоки маъданӣ бошад, дар асоси таҳлилҳои химиявӣ ва микроскопӣ муайян карда мешавад. аз конҳо ва шахтаҳои сангии табиӣ ба корхонаҳои сангтозакунӣ фиристода мешаванд. дар он ҷо ба навъҳо аз рӯи дараҷаи сифат бастабандӣ карда мешаванд. ҳамин гуна сангҳо дар таҳрезии ландшафт, бинову қасрҳои муташам, маҷмӯаи ёдгориҳои таърихиву муосир ҳамчун унсури мустақили ороишӣ дар таҳрезии боғҳо, сангҳои ҳавзҳо ва фаввораҳо васеъ истифода мешаванд.